мардуми Эрон кае ки ягон иштибоҳи бузург мекунад, мегӯяд ки гӯҳ хӯрдам. Фаҳмидед? Яъне иштибоҳи бузург кардам. Ман бошад имрӯз як кӯмак кардам, аммо гӯҳ хӯрдам. Як иштибоҳи бузург кардам. Иштибоҳи чӣ? Ба бародарони худ, ба ҳамватанони худ ман кӯмак кардам. Лекин иштибоҳи бузург кардам. Ман мегӯям чӣ гуна иштибоҳ аст. Ман дар Шотландия истиқомат мекунам ва дар Англия бошад яке аз рафиқонам, дӯстам, як бачаи шинос аст, дӯстам омадааст ҳамин тарафҳои Шотландия сайргашт гуфта ва як рӯз ба ман занг мезанад, мегӯяд ки ака салом алейкум, хуби тинҷӣ, мо ҳамин тарафҳои Шотландия мошин кати омадем, дута мошин бачо, лекин дар қади роҳ як мошини моя қапидан, литсензия надошт ёки иншуранс надошт, яъне страховка надошт, чизе дошт, пулис гирифт так мошинша. Хоб ба мо кӯмак дар кора, ягон имконият боша ба мо кӯмак кӯмак. Гуфтам чӣ гуна имконият? Гуфт ки ягон кас дар кора ки праваи британскӣ дошта боша, яъне ҳуҷҷати ронандагии бритониёӣ. Ман гуфтам ки хоб мушкиле нест, ман дорум дӯсту рафиқое ки метавонанд кӯмак кунанд, хоб ҳаракат мекунем, мебинем, мушкиле нест, ягон чиз зарар намерасаша. Гуфтам не, гуфт 100% ҳамаш. Хоб гуфтум, гирифтам занг задам ба як рафиқам. Аввал пурсидам ки дар куҷо ҳастен? Гуфтанд ки дар Эдинбург ҳастем. Эдинбург ин маркази Шотландия аст. Ва ман дар ёдам зад ки як рафиқам дар ҳамун наздики Эдинбург зиндагӣ мекунад. Занг задам, хулоса занг задам, ӯ аз Болғористон аст, лекин дар ҷо хеле сол шид зиндагӣ мекунад ӯям. Занг задам, гуфтам ки бародари ҳаминҷа дар бачаҳои тоҷика омадагианд, ё якташ дӯсти хеле наздики ман аст, хулоса бачаҳои хеле хуб ҳастанд, ягон чиз хатогӣ намекунанд, фиреб намекунанд, як кӯмакшон ки илтимос имконият боша. Ӯ майли гуфт. Гуфт ки хоб агар ки ту ҳамин гапа гӯӣ, ман тра медонам, маро мешиноса, охир ман ки хеле кати солу дӯстам ҳаст. Хоб гуфту ҳамун рӯз рафт, либосоша пӯшид, тоза карда, бо ҳамхи бачаҳои тоҷико гуфтанд ки гап нест, кори моро 100% ҳал кард, бо костюм бурук пӯшида омад, ҳамин чӣ хеле официале, аммо бо полис кати. Хоб рафтан корашона ҳал кардан. Мошина бировардан натонистанд, намедонам чаро. Гуфтанд ки баъди чанд моҳ пас мебароранд мошина. Аз сабаби чӣ? Аз сабабе ки аммо соҳиби мошин ӯ бачаи дигар тоҷик будааст, ӯ дар Тоҷикистон рафтагӣ будааст. Ва чӣ гапи хабар шуд? Хоб кора ҳал кардан. Уҷада детайлҳои яки ному насаби ҳамин дӯсти ман, рақамҳои шиносномаи ҳуҷҷати ронандагиша гирифтан, ҳама короя кардан. Хоб ҳал кардан, ягон мушкиле нест, лекин 2 моҳ пас, хулоса хеле вақт ман аҳамият намедодам, чунки гап намезадам. Дӯсти ман омада нагуфта буд ки чӣ гапи хабар шудааст. Як рӯз шиштем кати як ҳамун бародарам ки болғористонӣ мегӯяд ки бародар и бачаҳои тоҷик ки ту инҷа чӣ кардан омада буданд, маро фиреб кардан. Ман гуфтам чӣ гуна фиреб? Гуфтанд ки и бачаҳо ҳуҷҷатҳои маро гирифта, Лондон рафта, аз номи ман 2 мошини дигар регистратсия кардан. Ман гуфтам ки чӣ хел? Инам хел гуфт. Хулоса як бачаи тоҷик, як 5-6 бачаҳо омада буданд аз Тоҷикистон, як бачаи тоҷик, як бачаи дигар тоҷика фиреб мекунад, мегӯяд ки ман аз ӯ болғористонӣ розигии ӯра гирифтам, ҳуҷҷатҳоша мадате, детайлоша ака, ҳамун ному насабаш, рақамҳои шиносномаи ронандагиша ва ғайра. Хулоса ман мошин мехарам, регистратсия мекунам айномаш, фаҳмидед? ӯ хоб мега ӯ бачаи дигар, бачаи тоҷик метияша. Ба гуфти ӯё, ман ҳоли намедонам ин ҳақиқат аст ё нест, ба гуфти ҳамуё ман барои ки ягон тастаҳои бовар карда нестам, намекунам, дил менам хе я намуд асабонӣ шидагим ки бовар кунед, боварӣ намекунам ба ягонташ. Хоб қабул кардем. Ва чӣ гапи хабар шид? Рафтай ба гуфти ӯё як бачаи тоҷик дигар бачаҳоя фиреб кардай, аз номи бачаи болғористонӣ 2 мошина регистратсия кардай, ҳай кардай. Чӣ хел бачаи болғористонӣ фаҳмид? Як рӯзе мешавад ки адресишда
письмо меояд, хат мебиёяд, хати паданалат меояд, мегӯяд ки ту аз мо хулоса иншуранс гирифтагӣ ҳастӣ, пул гирифтагӣ ҳастӣ, фаҳмидӣ? Пула пардохт ки, агар пула пардохт накӣ, мо тура штраф мекунем, моро зудтар сумша мекунем. ин сарша меқапа, мегӯяд ки айкиҷо буд, ин бадбахтӣ айкиҷо буд, барое ки ман ягон иштибоҳе накарда будам. Хоб мегирам мехона ҳамаша ки дutta мошина тоҷико регистратсия карданд дар номаш. Айномаш дutta регистратсия кардаганд. Хоб ба он бача алоқа мебурад, ҳамаша чиз мекунад. Хоб мегӯяд ки ту чира кора кардӣ? Мегӯяд ки аввал алоқа мекунад, ҷавоб наметаҳад он бачае ки фиребгар, Одинаев ном доштааст, фиребгари бадбахти паданалат. Ана ӯ мегӯяд ки ту чӣ ба дар номи ман кушодӣ? Дигар бачаҳо мегӯяд ки охи чӣ ба хел аст? И бачаҳо мегӯянд ки дигар бачаҳо хулоса ҳамон фиребшидагиҳо бо мегӯянд ки хулоса ӯ мора гуфт ки розигӣ шуморо гирифтем, инам хеле горо. Аммо ин бачаи болористонӣ мегӯяд ки не, розигӣ мара нагирифтааст, ман розигима намедодам. Чӣ ки ай номи ман дutta мошини дигар мекушояд, меравад зиндагӣ карда мегардад. Хеле намешавад хеле коро. Инҷа хеле чӣ гум қаина хеле коро кардан, фаҳмидед? Ана хоб мегӯяд бачаи болористонӣ хеле хуб качон муомила мекунад, бовар кунед, ман сабшиниёша хондам. Чӣ гум дигар одаме буд, мебахшед, керчапак мекард хи одама, фаҳмед? На падарша, на модарша, на авлодша мемонд. Аз он ҷумла ман боронудам, ӯро хеле ҳақорати зиёд кардам, ҳоли гапом нарасида. Лекин ман муомилаи ӯ гапзанӣ, ӯ тоҷика ва ира дидам, и болғористонӣ мегӯяд ки бубахш ки вақти тура гирифтаистам, ана ин ҳами корро ҳал кунем, барое ки ман намехоҳам ки ба ман ягон бадбахтӣ биёяд. Ӯ тоҷик мегӯяд ки ту чӣ ба ҳама гирья кардӣ ки ман тура фиреб кардам, ман тура чиз кардам, фаҳмӣ? Ягон чиз нестай, ягон проблема нестай, фаҳмидӣ? Инам хеле гап задестай. Хи паданалат аз куҷо медонад чӣ муомилаи хуба? Ӯ паданалат савод надора, бетарбияи ҳаромзода аз куҷо медонад? Ҳоли аксша мондагӣ нестам. Ҳоли аксша мемонам як ҳафта пас, агар ки намонам. Хоб агар ки ислоҳ накунам як мушкиле дигар, хоб ҳал карданд. Ҳамон оиди ду мошини регистратсия кардагиша ҳал карданд. Ба ин бачаи болғористонӣ гуфтанд ки ман ҳалшо мекунам, мушкиле нест. Ана пули ҳамон иншуранса додай, фаҳмидед? Хоб маҳкам кардан ин темара. Ин темара маҳкам кардан. Ин болғористонӣ гуфт ки ай номи ман дигар ягон кор чӣ накун, ман ҳуҷҷатома иваз мекунам. Ҳуҷҷатоша иваз кардай, и вақтаи соатаи и пулай бародаро. Ҳуҷҷата иваз кардан, ура сум додан, ира вақт ҷудо кардан, ира фикр кардан, ин сумай, и хеле чия, фаҳмидед? Кори бисёрая. Хулоса ҳуҷҷатша иваз карда ки бо ҳамон кай ки ҳуҷҷаташ омадааст, гуфта ки ҳуҷҷатома диздиянд, бачаи болористонӣ. Ҳуҷҷатош омада бо ҳамон серийни номер кати, серийни номери иваз намешида, фаҳмидед? 2 рӯз пеш, аки 2 рӯз пеш мегум, 2 рӯз пеш ман кати ҳамон бача вохӯрӣ кардам. Як сайрагашт кардем. Гуфт ки бародар, ман безор шудам ки чӣ гап хабар гуфтам, безор шудам. Гуфт ки бо мада як письмо омад ай ҳамон БДАи ҷабгемака. Полис ай ман якта мактуб рӯй кардан, гуфтанд ки 6 поинт ёки 3 поинт, хулоса поинт яъне кай ки шумо қонунвайронӣ мекунед, шумо поинт доред, яъне балл доред. Ҳамин чанд кай ки балл то 9 баллай, айдум неста чанд баллай. Хулоса 9 балл агар дошта бошед, лишение прав, ёки агар ки 6 балл зиёд дошта бошед, бисёри корхона кор намегиранд тона. Инам хеле бадбахти аиҷада, фаҳмидед? Хеле бадай. Ана хулоса ӯ бачаи тоҷик давом додай ҳамин корша. Худиш Тоҷикистон рафтай, мошина гирифтай, ба дигар бачаи тоҷик додай. Ӯ дигар бачаи тоҷик ин мошина гирифтай, мошина тест ҳай кардай ҷуда, штрафиш кардан, штраф ба ин бача омада, 2 моҳ пас омадай. Аки апрелда штрафиш кардагиян, ҳозир июнда и нав аки бачаи болғористонида штраф омадагия. Ин мегӯяд ки блин, ӯ кия ки охи деталоша ман битам, ӯ ки мошина ҳай кардааста, ай номи ман ира чӣ кор кунам ки дигар накунан истифода. Фаҳмиден? Ана ва бибинед, ана кай ки штрафа омадай, гирифт бо да ҳамон бачаи Одинаев навистай, ба дигар бачаҳо навистай, бародаро гуфтай, охи чия ки бомада штраф омадаистай? Мо шумо договориться кардем. Фаҳмидед? Якумин штраф, кай ки регистратсия кардай,
дурӯғ гуфтае ба полис. Барои чӣ тоҷикоро пурсида короче чӣ кор кунем? Ана тоҷико маслиҳатш дода хай бигӯ ки ӯ шиноси май. Хай ба полис гуфтааст ки шиноси май. ҳозир наметавонад гуфтан ки не ӯ шиносоим аст, барои ки шиносои ман нестам, барои ки дурӯғгӯ мешавад. Фаҳмидем? Хулоса штрафш кардиан ҳозир бо поинт кати омадай. این بچه بلغارستانی سرش قبیده میگه که بلین میگه مرا از کورم بیرون میکنن من نمیتونم دیگه ماشینه های کردن میتونن مرا پرواملی شد کنن مرا شتراف این هم خیلی بله میگه توجیکا هم خیلی بودن میگه با ما فهمیده میگه که من با یگون کس دیگه یوردام نمیکنم با یگون این همی توجیکا را در نظر داره که یوردام نمیکنم میگه فهمیده این هم خیلی توجیکا بوده میگه بار من هم گوش کردم گرفتیم تلفنشا сообщениёша хондум чӣ гуна и менависа чӣ гуна у бачаҳои тоҷик менависа ба и ягон чихе серьёзнигӣ не да фаҳмидед оле фейсбукша дорум инстаграмша подписатсия кардам рақамошда занг задам ки кора ҳал кӣ не грехта шиштай фаҳмид мега ки мада похуяй полис мери чӣ кор кӣ нахи тоҷики мо гуфтестай фаҳмидед барои мегум гӯҳ хӯрдум кӯмак кардам гӯҳ хӯрдум аз ин рӯз пас ба ягон тоҷике ки дар ҳами бритония чи аврупо аст бовар ки нами бас ман дар русия дар россия бачаҳои тоҷик ман медонам ки дар Астрахан мехондем ҷанг карда будем тоҷикоро задан мо тарафдоришон кардем аз сабаби ҳамун айби хиди тоҷико будан тоҷикоро задан мо рафтем тарафдоришон кардем гӯҳ хӯрдем аз донишгоҳ хориҷ мекардан бадбахт мекардан як сол азобое ки ман дар оҷа кашидам ӯ тоҷико рафтан бо кати ҳамун ҷангкардагишон дӯстӣ рафиқии футболбозӣ фаҳмиде хулоса бо ҳамин гахрия кардем бо дар ёдам задам ки бля мегум нахӯй ман ҳамин бачаҳои тоҷик дар ёрдам кардам бля ака ҳақорат кардам нахӯй ман ҳамин ҳақорат нахӯй ман ҳамин ёрдам кардам нахӯй ман ҳамин балоя ба сари худам гирифтам фаҳмиде ин дӯсти ман бачаи хеле хубае лекин ин гуна бадбахте ки ин бачаи тоҷик бар чӣ ба дӯсти ман чӣ ба ман чӣ ба дигар тоҷикое ки ҳамдӯсти ӯ бо ӯ омадагӣ буданд ҳеҷ кас кардагӣ нестай фаҳмидед бо як намуд муомила мекуна ки хулоса як ҳафтаи дигар ки ман ин видеое кардастам як алама гуфтастам бовар кунале ки хеле аламам ҳозир зиёд аст очаша мегум ҳақорат кунам падарша мегум авлодша мегум ҳақорат кунам ба ин тарбияи додагиш ба ин фиреби кардагиш барои ки номи тоҷикора пас зад номи мара пас зад номи тамоми мардума пас зад барои ки тоҷик дӯсти ман болғорӣ мега ки мебахшед ман ба ягон тоҷики ба ягон муҳоҷир дига ёрдам намекунам фаҳмед сабаби нахи падар налатои пидарасто фаҳмидед ана як ҳафта муҳлат дига додагиаша ҳамақа бовар кунӣ зангш мезана наёбард ба дигар тоҷико ӯ дӯсту рафиқош дар меган мо катию гап мезанем катию гап мезанем ҳол то ҳол гап назадиан ана намедонам чӣ хел гап мезананд ана хулоса ман занг задам мада набурам мада ҷавоб надод ана ӯям 10 та сообщение бародар биё илтимос ҳамира ҳал кунем ман намехоҳам суд бурам ман намехоҳам полис бурам барои ки полис мерай ҷа дсмо худомино чанд вақт сумта мегира вақта мегира пулта мегира ҳама чия мегира фаҳмиде ана хулоса интизорем як ҳафтаи дига як ҳафта пас агар ки ӯ тоҷик ҳамун ҳал накуна ин кора хулоса бадбахтиш мекунем ӯ бачаи болғористон мега ки ман дига илоҷ надорам мо бояд полис бурам полис мара суол додеста ки кия вақт кашидеста як ҳафта ман бошад ман чӣ кор мекунам ман ҳамун суратша мемонам дар ҳамин тиктоку ютубу инстаграмам як давриш мезанам як мебахшед як корш мекунам як чӣ мекашамш фаҳмидед чӣ хел мегӯянд дар тоҷикистон бас бало ба пасаш барои ки манам хел сер шидагӣ ман ҳамин корро фаҳмидед ин қамо тоҷик мегӯем тоҷики худмо меояд худморо кун мояд чӯб мезанам фаҳмидед ҳамин буд бародаро ки намедонам асабиам ҳоли нашидагӣ ин кӯроя накунен ба ҳар кас ёрдам натен зинда бошед